тахмина Раджабова, ҳунарпешаи шинохтаи Тоҷикистон, аз марги Юсуф Раджабов дар саҳифаи фейсбукиаш хабар дод. Юсуф Раджабов, ки дар миёни хонаводаи Раҷабовҳо бо номи Бобоҷон хитоб мешуд, даргузашт. ӯ 32 сол дошт. Бобоҷони апа, додари апа, сӯхтам барои ту, ҷону ҷигаракам, Аллоҳи меҳрубон ҷоята ҷаннат гардонад, ҷони апа, навиштааст Тахмина Раҷабова. дар мавриди иллати даргузашти Юсуф, Тахмина Раҷабова чизе нанавиштааст, аммо як узви оилаи Раҷабовҳо ба Спутник Тоҷикистон изҳор дошт, ки марҳум гирифтори коронавирус буд. бархе аз корбарон зимни изҳори ҳамдардӣ ба аъзои хонаводаи Раҷабовҳо дар шаҳрҳо изҳор доштанд, ки худи ин вабои асрро аз сари башарият дур гардонад. бар асоси саҳифаҳои иҷтимоӣ, Юсуф Раҷабов ӯ чанд ҳафтаи қабл дар шабакаҳои иҷтимоӣ фаъол будасту бо дӯстонаш шӯхиҳо мекардааст. худи Тахмина Раҷабова 39 сола, ки дар марҳилаи аввали хуруҷи коронавирус дар Русия қарор дошту баъдан ба Тоҷикистон баргашт ва муддате дар карантин қарор дошт, гуфта буд, ки ӯ ва бархе аъзои оилааш ин бемориро паси сар карданд. Раҷабова соли гузашта гуфта буд, ки аъзои хонавода бемориро сабук гузаронданд, аз ҷумла модари 63 солааш низ ин бемориро паси сар кардааст.